ҳанӯз 3 сол қабл ман ба ҳамин бемории саратон гирифтор шудам. ростӣ рӯзҳои аввал фикр мекардам, ки зиндагӣ бароям тамом шуд. албатта аз як тараф медонистам, ки ин дард ба нобудӣ мерасонад, чунки чанд соли пешам апам ба ҳамин касалӣ дучор шуданд. айни ҳамин ташхису чизе ки дар ман пайдо шуда буд, дар он касам буданд ва онҳо ҳамагӣ 5 моҳ зистанд. албатта бисёр фикр мекардам, ки чӣ кор кунам, чӣ бояд кард, чун аз як тараф хеле шароити сахт доштам, аз тарафи дигар саробони хонаводаамон, яъне шавҳарам чанд соли пешам гузашта буду, фарзандон масалан нигоҳубини онҳо ва ба камол расониданашон ҳам ба зиммаи худам буд. албатта ногуфта намонад, ки вақте ба маркази саратоншиносӣ омадам, хеле вуҷудамро як ҳарос, як тарс фаро гирифта буд. фикр мекардам аз чеҳраҳои хазон, аз нигоҳҳои пурғам, аз он ашкҳое ки занҳо дар роҳрав дар рӯи саҳни ҳавлӣ медидам, аз он бароям мисли як даҳшатзо буд ва фикр мекардам, ки ман ҳам мисли онҳо ба ҳамин ҳолат мерасам ва фаҳмидам, ки ин касалӣ табобатшаванда аст ва фаҳмидам, ки хеле нафароне ҳам аз ин касалӣ шифо ёфтаанд ва аввалин касе ки барои ман маслиҳату машварат дода буданд Ғайрат ва Наргиз, мудири шӯъбаи маммологияи ҳамин маркази саратоншиносӣ. албатта пеш аз ҳама барои ман муҳим он буд, ки худамро табобат кунам. яъне ман ҳамин чизро фаҳмидам, ки саратон ин охири кор нест, яъне бояд ки мубориза бурд, яъне бояд ки зинда монд. аммо шароит хеле танг буд, сахт буд. бароям масалан дӯстоне буданд, ҳамроҳоне буданд, нафароне буданд, ки дар атрофи ман буданд, бо дилбардорӣ, бо раҳнамоӣ, бо дастгирӣ. ҳама дӯстони наздики ман дар атрофам ҷамъ шуданду кӯшиш мекарданд, ки ман ғам нахӯрам, ман танҳо нестам. ва аввалин нафаре ки дасти кӯмак ба ман дароз карда буд, ин фонди хайриявии Музаффар буд. ин фонд гӯё барои ман ҷон бахшид. ман то охири ҳаёт миннатдории худро ба ин фонд мерасонам, ки ҳамон лаҳзаҳои душвор, ҳамон лаҳзаҳои мушкил маро танҳо напартофтанд. вақте ки мебинем, ки масалан занҳо, ман дар бисёр ҷойҳо вақте мегӯям, ки ман касали саратон ҳастам, ба даҳшат меафтанд, мегӯянд чӣ хел, чаро бо ин бепарвоӣ ту мегӯӣ, ки ман касали саратон ҳастам? шояд ки ин аз ҳамон нағзҳояш бошад? не, албатта аз ҳамон гандаҳояш аст. ман инро бепарво мегӯям, чунки ман медонам, ки якумин чизе ки бояд бо ҳамин касал мубориза барӣ, ин худи ту ҳастӣ. ҳамин шахс, ҳар шахс табиби худаш аст. агар ман рӯзе ки камтарин нороҳатиро дар вуҷудам ҳис кунам, камтарин масалан ғамгиниро ҳис кунам, он рӯз бароям хеле сахт мегузарад, тамоми вуҷудам дард мекунад. ва он рӯзе ки хушҳол бошам, тамоман аз дард фаромӯш мекунам. гӯё ягон дарде дар вуҷудам нест. аз тамоми занҳо, аз онҳое ки гирифтор ҳастанд, аз онҳое ки хуб аллакай ин дардро чанд муддат паси сар карданд, хоҳиш мекунам ҳеҷ вақт рӯҳафтода нашавед. аввалин чизе ки одамро ба нестӣ мебарад, ин рӯҳафтодагӣ аст. ва ҳамеша кӯшиш бояд кард, ки хушҳол бошем. ва албатта муҳим доираи дӯстон, доираи нафароне ки иҳота мекунанд, доираи оила, фарзандон, ин чиз хеле муҳим аст барои ҳар як нафар, барои ҳар як бемор. новобаста аз он ки чӣ бемор ҳаст, муҳите ки ӯро иҳота мекунад хеле муҳити созгор бояд бошад. муҳите бошад, ки ҳамин нафари беморро дилбардорӣ кунад. бовар мекунед, ман ҳар шаб мемирам.
вуҷудамро дард мегирад, тамоми вуҷудам месӯзад. албатта касе ки ба ҳамин касалӣ дучор аст ин дардҳоро ҳис мекунад. ин дард як дарди ҷонҳое аст ки ҳар кас худаш медонаду худо. ва аз худоро зора мекунам, илтиҷо мекунам: худоё, фурсате деҳ то саҳар бизиям, то охирин нафаси худро, охирин нигоҳи худро, охирин лаҳзаҳои худро бо фарзандон бибинам, худоҳофизӣ кунам. вале субҳ мехезам, мегӯям: худоро шукр, нафас мекашам, зиндаям. ва мехезам аз пайи кору зиндагиям. мегӯям: худоҷон, ман ҳоло намемирам. худоё, маро фурсат деҳ, ман бояд бизиям. ман бояд бизиям то нишон бидиҳам ки ҳамин касале ки масалан дар вуҷуди ман ҳаст, маро роҳ афтода накард, маро нашикаст. ман метавонам боз ба по хезам. ман метавонам боз дили чандин нафаронро гарм созам ки ин касал кушанда нест, ин касал марг нест. занои азиз, занои меҳрубон, нафароне ки албатта боз ҳам мегӯям, он нафароне ки дучори ин беморӣ ҳастед ва ё гирифтор ҳастед ё чандин сол мубориза бурда истодед, албатта мушкил зиёд аст. мушкилот имрӯзҳо рӯи тамоми масалан нафаро ё ки умури зиндагӣ беандоза зиёд аст. аммо роҳ афтода набояд шуд. Здравствуйте, меня зовут Мухаммадин Ильфар Зокир. Я врач-онкогинеколог Республиканского онкологического научного центра. Сегодня хочу поделиться с вами основными причинами, признаками и течением рака шейки матки. Так как рак шейки матки, являясь визуальным к осмотру органу, все равно на сегодняшний день многие наши женщины поступают к нам в медицинские учреждения в поздних стадиях этого заболевания. И также отмечается рост развития данного заболевания у женщин молодого возраста до 40 лет. Основными причинами развития данного заболевания является несвоевременное лечение фоновых и предраковых заболеваний, таких, например, как эрозии шейки матки, дисплазии первой и второй степени. А также причинами могут на сегодняшний день является вирус папилломы человека. Данный вирус имеет более 200 штаммов, но основными штаммами являются 16, 18, 31 и 33 штамм. И несвоевременное выявление и несвоевременное лечение вирусных заболеваний в дальнейшем приводит к развитию рака шейки матки. Основными признаками рака шейки матки в начальных стадиях данное заболевание протекает бессимптомно, поэтому наши женщины не обращают внимания. В чем заключается наша цель? Наша цель заключается в том, что женщины должны своевременно посещать гинекологов, обращаться при наличии минимальных признаков, обращаться к гинекологу, проходить ежегодный осмотр, ежегодную сдачу, провести ежегодный осмотр, а также сдать анализ на цитологию. Каждая женщина должна обращать внимание и быть очень осторожна по отношению к своему здоровью, так как здоровые женщины – это здоровое население. Дорогие женщины, хочу сказать, что рак – это не приговор. Узнав, что у человека имеется рак онкозаболевания, я хочу вам сказать, что вы должны своевременно обращаться к нам, специалистов. Сейчас лечение проводится очень на высшем уровне, и рак можно излечить, рак можно победить. Просто надо своевременно обращаться к врачам. Не надо бояться, что после диагноза рак у человека заканчивается жизнь и у человека нет будущего. Это заболевание в начальных стадиях излечивается, и человек живет счастливой жизнью.